миннатдор ҳастам ки сари вақт ин ҷинояткорора пеши рошона мегирен. ҳастанд блогерое ки рафтори идибека дорен, бозян сари вақта ба ҳар як сухантон ҷавоб медиҳем. ӯ хаигат омодагӣ нест. мо мардими шариф Тоҷикистон маданияти хуб дорем. шумо ба ном блогеро дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар байни дигар миллатто номуси тоҷика пас задистед. ба гуфтаи падари миллат, модар ватан аст, ватан модар аст. ба ном блогеро бозян сари вақт аст. барои чӣ ман срочно Москва омадам? дар рӯи экран дидистем. вақте ки ман бо кормандони МВД гап задам, срочно билет гирифтам. ҳама шумо медонед ки ман идибекан дар территорияи Российской Федератсия заявление навиштагӣ ҳастам. рӯзи ҷумъа қатъи муфаттиш ман во мехӯрам. ҳафтаи дигар дар сайти Генеральной прокуратураи Ҷумҳурии Тоҷикистон як заявление дига барои Идибеки Бухтарӣ. канали Ояндаи миллат дар байни 2 сол бисёр кори хуб анҷом дод. рӯзи ҷумъа интизор шед. аз пеши муфаттиш мебурам, яке бутонем эфир мекунем. дӯстони азиз, ман эфири гузарондан наметавонам. вақте ки ман хирсанд бошам, эфири гузарондан наметавонам. ман ваъда додагӣ будам ки Идибеки Бухтарира пеши пои модарои тоҷик сарша хам мекунам. ман чӣ кори кардестам именно барои модарои тоҷик, блогерои тоҷик, блогерое ки дар территорияи Российской Федератсия ҳастем. зури ма дар территорияи Российской Федератсия мерасад. модарои тоҷика чақа нашед. план Б Исоқов Айюб хапай, фикр накунед ки Исоқов Айюб тарсед. план Б ва ҳар як сухантон ҷавоб медиҳед. номуси мара чақа нашед. ба ном блогеро як ҷон ташаккур ҳамватанони азиз.